5 savol metим, javob dodin 100 so'm. Az jug'rofiya savol diyam. Jug'rofiya rost دیگه bu qasos ne? Ramzi sol 2020. Маблағи шуморо тиям. Соли нав наздик аст ва барои тӯҳфаҳо пул лозим аст. Мо мехоҳем каме кӯмак кунем ба шаҳрвандон ва маблағе диҳем, вале онҳо бояд исбот кунанд ки сазовори ин маблағанд. Мо ба раҳгузарон 5 савол медиҳем ва агар онҳо ҷавоби дуруст гӯянд, соҳиби 100 сомон мешаванд. Рафтем? Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Салому алейкум духтаро, озмун дорем, 5 савол ҷавоб медиҳед 100 сомон. 100 сомон мегиред. 5 савол метем 100 сомон агар ҷавоб дуруст бигем. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time. 5 савол метем, ҷавоб додин 100 сомон. ҷавоб дода натонистин иш гап немерин бо кортон аметем. Чаро арчаи назди ҳайкали Исмоили Сомонӣ соли гузашта 28 метр баландӣ дошт. Имсол бошад 29 метр. соли навай мумкин барои ҳар сол аку баландтарш мекунан ки дига соло фарқ дошта бошад. Шояд аз рӯи ягон чиз мекарда бошад. Ҳар сол як метри баланд. шумо аҳамият намедиҳед акан. Хуб аз рӯи истиқлолият имсол 29 сола шудааст. Давлати мо соли гузашта 28 буд. Барори кур ба шумо назм. Озмун дорем 5 савол ба ҷавоб диҳед 100 сомон мегиред. Надодед ҳеҷ гап не аст, хафои кору бор мешавад. Розиед? Бале. Розиям. Як муаррифӣ мекунатон? Ман Неъматов Ҳусейн. Умҷи бахши чорми асосан тамош. Арчаи солинавӣ дар Душанбе 29 метр дарози дорад, баландӣ дорад. Соли гузашта 28 буд. Аз рӯи чӣ бошад? Аз рӯи ки мақсад имсол 29 намедонам. Шояд бар рӯзи анъанаи солагии Истиқлоли Ҷумҳурiyati Исламӣ шуд. Шумо аз ин боварӣ доред? Албатта боварӣ дорам, чунки агар соли оянда ҳамин қадди арча ба 30 метр баландӣ яъне ки табдил мебошад, яъне ки барои солагии Истиқлоли Ҷумҳурiyati Исламӣ вақти боварӣ кунем. Савол ҷавоб пурра буд, албатта ин дуруст аст. Ташаккур. Дуюм савол. Кадом моҳҳои сол 28 рӯз доранд? 28 моҳи феврал. Моҳи феврал аз худ боварӣ. Ин каме саволи душвортар аст. Зераш боз як маънии дигар ҳам дорад. Бале, барои ҳамон як бор дигар фикр кунед, кадом моҳҳо 28 рӯз доранд? Кадом моҳҳо 28 рӯз дорад? 28 солагии Истиқлоли Ҷумҳурiyati. Кадом моҳҳо дар барашон масалан кадом моҳҳо ба 28 рӯз ҳаст? Ҳамаи моҳҳо 28 рӯз. Албатта ин дуруст аст. 28 рӯз ҳамаи моҳҳо доранд. Севум савол. Хуб, як дақиқа. Номи машҳуртарин муши дунёро гӯед. Яъне ки муше аст ки ҳамаи касо шояд шумо ҳам донед номи онро. Муш? Бале. Намедонам. Вай муша бисёр дидагиед. Тариқи телевизион бисёр тамошо кардагиед. Ҳамиқтараш намедонам. Ягон номи хориҷӣ ҳам дар фикратон намеояд? Мики Маус, Томи Ҷерри, Ҷерриаш аниқтар аст. Томи Ҷерри. Хуб, ташаккур, шумо бас 2 савол ҷавоб додед. Мутаассифона мо наметавонем давом додани савол ҷавобро. Ташаккури зиёд назмонед. Ба 5 савол ҷавоб гардонед, 100 сомон мегиред. Розиед? Бале. Як муаррифӣ мекунад худатона? Сохим Назаров Далер. Аз куҷоед, чӣ кор мекунед? Аз вилояти Сув. Барои бо дӯстам дар шаҳри Душанбе омадем ки сайру гашт кунем. Хуб, аввалин савол ин аст ки соли 2020 рамзи соли 2020 чӣ аст? Рамзи соли 2020 соли муш аст. Шумо дӯстонатон
гуфта истодаанд, шояд онҳо ҳам истанд. Чаро шарм медоред аз дӯстон? Не, шарм нест, просто иҳо камтар ноболиғанд барои ҳамин. Хуб, дуввум савол, ҳамин арчае ки назди ҳайкали Исмоили Сомонӣ истодааст, соли гузашта 28 метр дарозӣ дошт, имсол бошад 29 метр. Аз сабабаш дар чист? ба фикри ман хостанд ки боз баландтар шавад, боз зеботар шаваду Шояд ягон сабаб, ягон рамз ягон чӣ бошад ки 28 буду 29 шуд? 29 ин ба фикри ман 29 солаги истифолата. Хуб, дуввум ҷавобатонам қабул, дуруст гуфтед. Севум савол, хуб, осонтар. Чӣ савол диҳам ки шумо донед? Номи машҳуртарин муши дунёро гиред. Номи машҳуртарин номиш Тариқи телевизион шояд тамошо карда бошед. ба фикри ман мумкин ки ҳамин Ҷерри бошад. Ҷерри. Дӯсташ ӯе ки рақиби Ҷерри. Томи Ҷерри. Хуб, ду саволи дигар. Хуб, аз ҷуғрофия чанд мегиред? Аз ҷуғрофия савол диҳам? Аз ҷуғрофия лучше дигар вақти беҳтар ҷуғрофия инқадрам. Хай саволи гар ягон давлато бошад. Не, ин савол рабт дорад ба ҷуғрофия, вале каме ҳам донед, ба фикрам ҷавоб дода метавонед. Биёед як санҷида мебароем. Ҳамин соли нав аз кадом давлат шурӯъ мешавад? Яъне ки рӯзи 1 январ кадом давлат ҷашн мегирад, баъд кадом давлат ҷашн мегирад? Ман се вариант медиҳам шумо. Зеландияи нав, Хитой ва Англия. Аввал ба фикри ман Америка бошад. Аз ҳамин вариантҳо интихоб кунед. Зеландияи нав, Хитой, Англия. Зеландия нав. Ба фикри ман Зеландия нав бошад. Зеландия нав бошад. Чаро ин акун мумкин рост мегӯям, мумкин як вейма. Худаш маълум ки Зеландия нав гуфта истодам. Аз ҳамин ба фикри ман мумкин ҳамин ягон номашон ҳаст ки ҳамин дар ҳамин сабаб Нови Зеландия мегӯям. Шумо медонед дар куҷо ҷойгир аст ин давлат? Ҷойгиршавиш хай мумкин хато карданам мумкин. Барои ҳамин намехоҳам ки ҷавоб диҳам. Хуб, фикратон на он қадар дуруст буд, лекин ҷавобатон дуруст аст. Ин Зеландияи нав аст. Дар минтақаи дар Осиё ҷойгир аст Зеландияи нав ва тулӯи офтоб аз ҳамон шурӯъ мешавад. Хуб, панҷум савол то медиҳем. Хуб, саволи мантиқие ки каме ба ҳамин савол худаш аҳамият диҳед ва шояд донед. Кадом моҳҳо 28 рӯз доранд? Моҳи феврал. 28 рӯз. Моҳҳои феврал. Шояд мисол якта 28 общее доред. Агар мисол ҳар як моҳ 28 рӯза аст. Якта рӯзи 29 рӯза ин моҳи феврал мешавад. Лекин аз басе ки 12 моҳ ҳамаи моҳҳо 28 фикратонро ҳам хеле тағйир медиҳед ҷояш. Не, шумо гуфта истодед ки 28 рӯз доранд. Яъне ки агар 28 рӯз дошта бошанд, ҳамаи моҳҳо 12 моҳ 28 рӯз доранд. Хуб, шумо ғолиб баромадед ва агар аз рӯи ҳақиқат гӯем, ҳамин дӯстоне ки ноболиғ гуфтед онҳоро, ҳамонҳо бисёртар аз шумо ба фикрам нағзтар медонанд ва ё гуфтам ба шумо. Хай кун чӣ мегӯед? Чӣ ки набоша, хай дӯстон ҳама ёрдам мекунем. Хай барои ҳамин мо ҳар як дӯстон омадем ки як сайругашт кунем. Хуб, ман маблағи шуморо диҳам. Марҳамат, 100 сомони шумо, 100 сомони анехтараш шумову дӯстонатон. Як местед, як ҷояк. Чӣ кор мекунед 100 сомона? Хай мен бо дӯстон ҳозир мен сайругашт мекунем. Мен бо дӯстон сайругаштга сарфа мекунем. Нағз монед, ташаккур зиёд. Саломат бошед. Барори кор шумо. Як муаррифӣ кунед худатон. Номи ман Тахмина.
دانشگاه سلاویانی سیم کورس юридический факультет. арчаеки назди исмоили сомали истудааст 29 метр баландӣ дорад. Соли гузашта 28 буд. Аз чӣ сабаб бошад? Может барои 29-солагӣ истиқлолият бошад? Хоб, ба ҳамин ҷавобатон меистед? Хоб, ин дуруст аст. Дуввум савол ин аст ки кадом моҳҳои сол ин каме душвортар аст, борусӣ гӯем падвох дорад ин савол. Кадом моҳҳо 28 рӯз доранд? 28 рӯз дорад? Феврал. мутаассифона натавонистед ҷавоб гуфта. Ба шумо барори кор нағз меояд. Дударчаатонро эҳтиёт кунед. Раҳмат. Какие месяцы имеют 28 дней? 28 дней только февраль. Кадом моҳҳо 28 рӯз доранд? ҳама моҳ. Дуруст аст. Савола ман шумо батиям се вариант пешниҳод мекунам. Соли навро кадом давлат пештар ҷашн мегирад? Амин аввал ҳамун давлат ҷашн мегирад, баъд дигарон. Аз рӯи ҷуғрофия агар харитаро нигоҳ кунем мефаҳмем. Вариантош Зеландияи Нав аст, Хитой ва Англия. Англия дар куҷо ҷойгир аст? Дар Европа. Хоб, офтоб аст. Кадом тараф тулӯи офтоб аст? Аз ғарб. Символ наступающего года. Белая мышь или крыса? Спасибо, отлично. Новогодняя елка, которая сейчас стоит недалеко от нас. Какой высоты? Да, какой? 29 метров 29 высоты, а в прошлом году 28 было. С чем это связано? Ну, может быть, как на год. Почему не, на год старше. почему не 40, а именно 28, 29? 2 года назад это 27. Да, скорее всего, это связано с независимостью нашей республики. То есть исполняется республике сколько лет? 29. 29 лет, отлично. Второй вопрос уже. Постойте вместе. Постойте. Да. Своей командой. Самое известное имя мыша. Вы наверняка смотрели по телевидению. Естественно, Джерри. Джерри? Да. Какие месяцы имеют 28 дней? Какие месяцы? Какие месяцы имеют 28? Все. Нет, это то есть не... А, да. Все. Вы уверены? Да. Почему? Потому что в любом месяце Есть 28 дней. Отлично. На четвертый вопрос вы ответили. А как вы, то есть по географии, вы знаете страны или представления? На троечку. Хорошо. Какая страна отмечает Новый год первой? То есть я вам скажу 3 варианта. Новая Зеландия, Китай и Англия. Новая Зеландия. Не. Они отмечают... нет, Новая Зеландия. Вы что скажете? Новая Зеландия. Вы чем-то сомневаетесь? Думаю, Новая Ну, Зеландия. точно, что не Китай. Новая Зеландия. почему? Потому что она находится в Азии. Из-за расположения. Да, и расположение. Новая Зеландия в Азии Да. Нижней части Австралии. Отлично. 5 вопросов. Как я и обещал, на все ответили. Твоя заслуга. А что у вас за это? Что за передача? Спасибо. Муарифи кунет худатуна, аз куҷоед ному фамилиятун? سعید و زرینا از شهر کجان اومدیم مهمانی توی برفتیم حالا ازبکستان امروز مهمانی اینجا بکنیم 5 کیلومتر خب سوال اول ин ба фикрам аз ҳама саволи оддӣ аст. рамзи соли 2020 чист? رمز 2020 امسالا رمز 2020 хоб рамзи соли 2019 шояд оед донед чӣ буд? غای بود خوب این سالانگی سالی имсол موس хоб дуруст. арчаи душанбе 29 метр
баландӣ дорад. Соли гузашта бошад 28 метр баландӣ дошт. Ин аз чӣ сабаб аст? از سببی که همه بینان یا بار تماشا کنم ممکن هر سال جمع شد 27 بود 28 баяш дарозигиша Сол 2 сол пеш 27 метр буд. Ягон сабаб доштагист. Масалан ман аз 28 29 دو متری دیگه بدل شد 2 сол пеш 27 буд. Соли гузашта 28 шуд. Имсол 29. Чӣ сабаб дорад? از سببی که یک سال استقلالیت ما Шояд ин ягон рамзӣ бошад, ягон ягон чист. رمز صلح وحدت استقلالیت هست که هر سال وای میکنن Хоб ман қабул мекунам. Имсол Тоҷикистон 29 сола мешавад барои ҳамон истиқлолият 29-умин солгар. Хоб севум савол. Ин савол каме душвортар метобад. Саволи мантиқӣ, саволи борусӣ гӯям падвох дорад. Кадом моҳҳо 28 рӯз доранд? Як фикр кунед. Ба ҳамин савол худаш каме эътибор диҳед, як фикр кунед. Кадом моҳҳо 28 рӯз доранд? 28 روز دارن کدام ماه ماهی ینور نیم فوریه اپریل مای ایون آگوست سپتامبر اکتبر نوامبر دکامبر خب یا کی چپاش کی дурусттараш ҳамааш ба фикрам ҳамааш доранд. Бале севум савол чорум савол ба фикрам баша. Хоб аз ҳама номи машҳуртарини муш дар ҷаҳон. Бале номаш ҳама медонад, шумо ҳам шояд дида бошед аз тариқи телевизион. Милки Маус. Бале дуруст. Милки Маус. Дуруст аст. Панҷум савол ба фикрам мондагия ба шумо. Хоб ин саволам ба ҳамин савол худаш эътибор диҳед. Чӣ гуна мешавад барфи порсоларо ёфт? چگونه می شود برفی پارسال‌ها یا برف پارسال‌ها و ایسا با برف میبره کن و هر سال برف بارده میگیره همین طور یافته میشود. Кадом рӯз мешавад ёфтан? سالی نو همه انتظار می شوند که برف ما بارد از مصران فصل یکمی همین سیاکمی دکابر همه انتظار می شود که برف بارد سالی Шумо غیر дурусттар фикр кардаистед. Ну این سوال منطقی است. Бале. سوال منطقی این هر سال برف میباره مثلا یکمی دکابر یکمی هم فرقش نه رزش بیو ну как Хоб барфи порсоларо 1 январ мешавад ёфт. Вақте ки 31 декабр барф мебурад, метавонед рӯзи 1 январ бале. Шумо дуруст гуфтед, шумо бурд кардед, ба 5 савол ҷавоб додед. Ташаккур ба шумо. Оз як дақиқа истед, ман маблағи шуморо тиям. Не, ин рамзан буд, шумо ба нағз монед.